Toyota Axio, солаш 2008, мотор 1.6. Чорта балонш пачка ҳай, диска задагиай, дарунаш чехол кашидагиай. Чордар электропакетай, пробегаш нишон намета, коробкаш автоматай, кондиционер дора, магнитола ина, мотор 1.6-ай, 1.6. Документош хеле ака, тонировкаш чӣ? Ҳам тонировкаш, ҳам ҳуҷҷатош. 6 моҳига тонировка қатъи ҳуҷҷатош ҳаст. Чанд сумаш гуфтен, ака? 75, бо савдо мешавад. Номрои телефонтон чанда? 918 20 25 70. На, бачаҳо, занг бизанем, бо савдо мешавад. Дайву Некси, солаш 94-ум сол, моторошон 1.6 ана, моторш 1.6, чорта балонш навай, диска задагия, чехол кашидагия дарунаш. Чордаш электропакет, пробегаш 479 ҳазора, кондиционер дора, коробкаш механикай, магнитола, потолокаш. Газ, бензина ака? Документош чанд қайдга, ака? Як моҳ шида ё як моҳш монда? 11 моҳ, короче, дора, 11 моҳи дига документ дора. Чанд сумаш гуфтен, ака? 18-та, бо савдо мешавад. Газ, бензин, 18-та, бо савдо мешавад. Я номери телефон мети, ака? 985 64 84 64 84 80. На, занг мизанем, қатъи ака бо муомила кунем. Опел Караван, солиш 97 сол, моторошон хай 1.6-ай. Bakın, خیلی عیب میکنم. Қафош, бачо, салони қафо, потолокш сиёҳ, кондиционер дора, магнитола, коробкаш механикай, пробегаш 589 ҳазора. زدن кнопкаш سقط. Моторш 1.6-ай, ака? Моторш 1.6. Документош чанд қайдга, ака? Документош 6 сола. Газ, бензин? Газ, бензин. Чанд сум, ака? Да, хороший нам, имрӯз бихарам 22 ҳазор. Ака, чанд сум? 22 ҳазор, бо савдо мешава охи? Охи, дига чӣ савдо мешавад? Бу дастрош 20. 20 ҳазор дастсрочный. Я номери телефон мете? Бизара накунем. 988 78 78 48 48 74. 74. На, бачо, занг занем, дастсрочный, бо хатиши гап занем. Лада Приора, солиш 2007, задний вид. Дискош чанда, ака? Дискош 17. Задниш чехол кашидага, мошин дарунаш тоза, коробкаш механик, магнитола дора. Ҳозир пробегшам мебинем, 152 ҳазор пробег дора, чордар электропакета. Моторш чанда, ака? 1.6 16. Документош чанд қайдига, ака? То охир сола. Газ, бензина? Бензин холи. Чанд сум шудем? 25 000 бо савдо мешавад. Номер телефон метавад? 987 13 28 23. На, бачаҳо, занг бизанем, қати ака бо савдо мешавад. На, дискошаби молодёжный. Опел седан, солаш 93, 93 сол. Чорта баллон, Диска задагия. Салонаш чехол кашидагия. Потолокаш. Дарунаш. 221 000 пробег, кондиционер надора, магнитола, телевизор, коробкаш механикай. Мотор як шаш ака, газ, бензин. Нижний часть шай астраҷи зага. Документҳо чанд қайд ака? То 2021 моҳ карденша. Чанд сумаш гуфтен? 27 бо савдо мешавад. Я номер телефон мета ака? 989 05 62 62. На, бачаҳо, занг бизанем, қати ака бо савдо кунем, савдо мешавад. Нижний часташ астраҷи задаги. Опел седан, солаш 95 сол. Сад. Чорта баллонаш колпак задагия. Салонаш на чехол кашидагия. Люк доштай. У нас. 477 000 пробег, кондиционер надора, магнитола, коробкаш механика, потолокаш. Мотор шак шаш ака. Документҳо чанд ака? Бу чи даган, газ, бензин? Чанд сум гуфтем? Бо савдо мешавад, 24 000 бо савдо мешавад. Я номери телефон мете ака? 909 12 17 17. На, бачаҳо, занг бизанем, қати ака бо савдо кунем, савдо мешавад. Опел Хаҷибек, солаш 97 сол. Чорта баллонш навай, Дарунаш тоза, чехол кашидагия. Люк дошта. Электропакет нест. 233 000 пробег, кондиционер надора, коробкаш механика, магнитола. Моторш як шаша ака, газ, бензин? Газ, бензин. Документҳош чанд қайдга ака? 6 моҳ документ дорад. Чанд сумаш гуфтен ака? 35та бо савдо мешавад. Я номери телефон мете ака? 907 49 02 22. На, бачаҳо, занг бизанем, қати ака бо муомила кунем, савдо мешавад. Опел Караван, солаш 96 сол. Канал дорум, чанд видео дар ин видео. Баллонош нормальные, диска задагия. Дарунаш. А, багажиш. Чо? Чехол кашидагия, люк надора. Электропакет нестай. 333 000 пробег, кондиционер дора, коробкаш механик, магнитола, телевизор. Моторш чанда, ака? 96 моторш. 1,6. Моторш 1,6. Документош чанд қай дига? Як сола ҳуҷҷат дорам. Чанд сумаш гуфтем? 27 000 бо савдо мешавад. Да, номер телефон, номер телефон. 988 93 47 03. На, бачо, занг мезанем, қатъяка бо савдо.